даври дуюми ба қайдгирии довталабони донишҷӯшав аз 10 то 30 июн аст. Аз 10 то 30 июн дар даври дуюми ба қайдгирӣ ва аз нав ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 баргузор мегардад. Дар ин хусус аз Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд. даври дуюми ба қайдгирӣ ва аз нав ба қайдгирии довталабон барои шахсоне ки худро дар даври якуми ба қайдгирӣ номнавис карда натавонистанд гузаронида мешавад. довталабоне ки дар даври дуюми ба қайдгирӣ аз 10 то 30 июн худро номнавис мекунанду боз интихобҳои аввалро иваз кардан мехоҳанд, имкон доранд ки барои ин кор худро аз нав сабти ном кунанд. аз нав ба қайдгирии чунин довталабон ҳамзамон бо даври дуюми ба қайдгирӣ гузаронида мешавад. ин довталабон бояд ба нуқтаи ба қайдгирӣ муроҷиат намоянд ки худро қаблан дар он номнавис кардаанд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди боғун ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.